دخترای خولا قسم یکم. مفتونه مفتونه بابام با افسدینم میکشد. مرا دیگه مفتونه نگو майли من دیگه امیرانم. چی میرون؟ امیران در کار نیست که همه نامی مرا بفهمم. ای توبه میگوی ملوگیش میکده باشن. ایو چیه؟ یوره میگی یوره کشلاق آوردم سویقا قرود مغز چرخ زب جای آوردکتا تاکسی خیر رفته مگنی؟ адыхта сеткома ёрдам те بیا کجا داخل شدم گفتی؟ славяник эвада инҷо ҳастед квартираи мода. квартираи мода бо ки қатитон катиба чо? чӣ دخترای خولا ба худо бовар кардум гуфти қати бачаҳом ҳастам матра шӯхӣ кардам охи. ва хона чӣ қа хушрӯа не ҷаволи пури мусрай чиркини ҷара биёли тозаш кунам. баса ҳаме хезему ҳавлиё поён то намерӯем не ҷада дворнику хичон меруван. ма либостама даги ҷоалиш кунам форатаун наукомнатада. майли суп ина омадам маро суп гуфтӣ номи дуюми ту субик мешавад. субик бо гов мекишам ки барои номи маро адиш кадан духтари хола акамара гӯш кун. иҷодашам беай фиребгарӣ бисёрай бо ягон кас сарта то натия да мошини ягон кас бишинӣ. не ман хеле духта нестам бо қатӣ ҳар кас дугона нашавӣ. не ман дар қишлоқам дугона надоштам ту хонданӣ омадӣ ҳушта ба хонданат бигӣ. бо коре накунӣ ки бобом ай қишлоқ биёя ҳамаро ба по бардора. медонам қай ман барам яв бозӣ кунам чӣ гап шид? دخترای خولا обад намегӣ ман ки дар хона бо одамай کیه با؟ охи ҳамун духтари холам буд ку гуфтам биёя ҳамвай. خوش آمده. о хай калай бачо кадай зато сум дора. не шӯхӣ дорам ин соҳиби хонае ин авзи мерава. тарсонди мае خیلی مال همچکای درون اساس کردم. خانه را خشون یک نه جزیر بود نکنی با عمره. ти девона фикр кардӣ ҳамун калпари нима? ношигӣ тарсонди ман фикр кардам паренда ҳофти урави хай ку нақл ку да қишлоқ чӣ гапай? дар қишлоқ ҳичи наву гулчерайко ҳанаму шукад галчераера ки да дурни оғил ҳамун шукаду мамондум. хай майли рафтем шаҳра тамошо. ой ростӣ вай ман ҷо будаким да қатӣ раҳмати отам омадагӣ будам хайна бо омадӣ. бобом занг задааст. алло شوكدي ҳеҷ не бобоҷон ҳамин шаҳра тамошо биромадаем. سيجمو قطة бобо қатӣ май майли бобоҷон хай. и духта гумшид чӣ бало бо